салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. пеш аз сар кардани видео ба шумо компанияи Atomy яъне корейский косметикаро барои шумо тавсия медиҳам. Беҳтарин фирма аст, яъне балои шумо намесозад. Дар як сол як бор харид мекунед. Вақте ки шумо одам регистратсия мекунед, ҳар як одаме ки шумо регистратсия кардагӣ, яъне барои шумо компания пул медиҳад, яъне ойлик медиҳад. беҳад осон тарзи коркунӣ дар ин яъне ширкат. Ҳамаш онлайн регистратсия, яъне тариқи телефон кор мекунед. Хонада нишаста, яъне тариқи телефон кор мекунед. Марҳамат, ин компанияи нав ҳаст, нав ташкил шудагӣ. номеро рӯи экран ба Шаҳноза хоҳрамон занг занед, яъне барои шумо бо хушрӯтар маълумот метавонед регистратсия кунед, бепул фаҳмондан, ҳамаш бепул. духтаро шитобед, яъне бахти худо санҷед. духтаро ки мана ҳастиянд дар хона нишаста чиха яъне ойликҳои хушрӯ мегиранд. ҳамаш ҳамин компанияҳо, духтаро ки ҳастанд аз компания Фиберлик шуда рафтанд. мана духтаро ки мана аъзошдам аз компанияи Atomy аллакай мана чиха балои баланд бибуромданд. духтаро мегӯянд ойликҳои интизорем, бисёриашон гирифтанд. марҳамат, шумоям бахти худо санҷед. шояд шумоям ба қуллаҳои баланд яъне насиб гардонад худованд. аз мо ҳаракат, аз худованд баракат. духтаро бахти худо санҷед. мо овардем либосикҳои новинка. марҳамат кунед. инҳо бошад трикотаж, қати брюкаш. духтаро 1500 рубл. нархҳои беҳтарин дастрас. марҳамат, нигоҳ кунед материалоша. трикотаж мегӯянд духтаро материалоша. материалҳои тунукиш хел вайне беҷоне. материалҳои сахтака, гармака, капшонкош мана микровилвет, қати брюкаш дугмадорм хехта кисачашай. марҳамат, нигоҳ кунед чиха хушрӯяк, чиха шинам. метавонед атакаш футболкаи дарозе ки пошида пеши ин яъне тугмошу кушода пошидан, яъне стилҳои ҳозира, моддаҳои ҳозира. брюкошам хушро, поинош манжета, қати крессовка поштан ба ҷойбот хушро. инҳо ҳамаш аз ону поин мисад. қадои 1,60-65 ба. барои ки моделҳои мо қадаш 1,75 баланд духтароиҳо. 65-60 ба инҳо аз ону поён мисад духтаро. инҷиба ҳаст бо айн намудааш. инаш бе капушон духтаро. нигоҳ кунед қадаш ҳамин аз ону поинтар инҷиба омдагӣ ҳамин қади яъне маникен 1,70 яъне дарозиш. материалаша нигоҳ кунед чиха хушрӯ. дарунаша нигоҳ кунед чиха сахтагар. ягон чиз намешад. инҳо шушта мепошед. материалҳои сахти хушрӯи бенур намешудаги. инҳо оба намедарод. аҷоибот хушрӯ зебанда. 1500 рубл қати яъне брюкаш. ҳамаш аз натоми сиёҳ микровилвет. расветка ки рӯи экран мебинед ҳамаш наличие аст. ҳамаш яъне живой видео духтаро мана дисид. ҳамаш живой видео кунем. рости хайку фурсат шуд барои живой видео кунам. живой видео. марҳамат, ки ба кадом расветкаш махол скриншот кунед. номерои мо ватсаби ман рӯи экран ба дастав ки тариқи почта ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шуд. 6 намуд яъне ҳамин клеткаҳо мо ҳаст. инаш ранги курта. материалаша бинед чиха приятный микровилвет. бо инаш яъне трикотаж. замокча дора. барои занҳои ширмидодагиам беҳад удобни нағз. остинакаш мана резинка. манжетак. материалош нигоҳ кунед чиха хушрӯ. худаш маълум ҳамин видео ба аллакай. доставка тариқи почта ба тамоми шаҳри Россия яъне равон кунем мешавад. хеле намуду сохту духташ. делаком бошад 2000 рубл. дарозиҳо дарози хушрӯ. куртаҳо ҳаст инҷиба. кашмир материалаш духтаро. аҷоибот материали хушрӯ. ростина ман чанд борҳо пафтор гирифтам. барои ки беҳад зебанда барои духтарои мо ҳам дарозакак ҳам хушрӯ пафтагӣ меистад. мана нигоҳ кунед чиха дохта намуду сохташ. пешаш замокак. инаш бошад яъне сафеда. сафед не шир рангоем аниқтараш. инаш бошад бежави сиёҳ духтаро. дарозиш. инҳо дарози хушрӯ. 1,20 дарозиш. ҳамин яъне дохта намуду сохташ. материалаш беҳад приятный нағз. расветка ки рӯи экран мебинед наличие ҳаст. яъне барои фурӯш ҳаст. ҳамаш живой видео. кадом расветка махоз скриншот кунед партоед. доставка тариқи почта ба тамоми шаҳри Россия яъне равон кунем мешавад. светаш хел. инҷиба ҳаст куртаҳои анами куртаҳо.
من این نمود کرتای دراز خوش آوردیم رزمیر 84 تا 52. متریال این های من میخوای گرمککی خوش رو اسیانیم میخوای بالاکاش کتفش نگین دارد بیاد کشاده خوش رو نگین پافته میستد همش نگین نکاش ارگینال رسویت کشه نگاه کنید 5 نمود رسویت کشه قدش دراز من دراز خوش رو میشم همین یعنی مدیالکا متریالش بهترین دخترها که گرفته پشتگی میدانند با نرخ دسترس هم کرتای خوش روی زیبنده 5 نمود رسویتکا هاش هست یعنی наличие به حاضر همه رزمیرا هست наличие به من یک نمودم خیلی رازوی کشاده ما از شهر نوسیبیرس دستافکا میکنیم به تمامی شهری روسیه دستافکی ما 350 روبل 1 کیلو بارینه یک دانه کرت ساختش 1 کیلو اضافه مورد داره طریق پاچتی روسیه روان کنیم میشد به تمامی شهری یعنی روسیه کدام شهر روسیه باشید دستافکا میکنیم طریق پاچتی من تنیم دیال دخترا من نگاه کنید من می ساخته نموده دختش سیاش نینی که ما پنج رسیدگی که ویدیو کرد من رسیدگاه هاش هست наличие اینجا باز نمیخوای یعنی رنگ халат گوی من میشد спортивный رنگ халат замокдор материалаш мана анамон кашмир гармакак осенний замокак ранги халат одаме ки масалан хонаҳои часни ба замини ба зиндагӣ мекунанд бисёр пурсида ки камтарам хел гармтар бошад марҳаман мана тани мадиелбан мерасветкаки рӯи экран ба мебинед яъне наличие ҳаст 4 намуд расветкаша 1500 рубли همین دختر نموده ساختش برای دخترچه یاشم نقص 13-14 ساله هم همه بالا میشد اما نمود رسویتگاه ها منه هست روی اکران با کدامش معقول سکرین شاپ کنید پرتای نمیروی ایما واتسابی من با спортивный материали اینها двух нитка спортивный туристский материалаш اینها дороз никин اینها дорози хушро замок полный замок капюшонка дор размери манекени пошотки размери ҳама хурдаш 42 размер яъне остинакош манжеташ резиновый мана материалаш нигоҳ кунед чӣ материали беҳтарин двух нитка худаш материали беҳтарин духтаро бисёри курто ҳозир ҳамаш двух нитка яъне спортивный материал 4 намуд расветкаш аст наличие духтаро 42 то 48 размери 2000 рубл мана тани материал нигоҳ кунед накес ҳами хади 175 духтара қоматдор нигоҳ кунед чӣ қадар розаки хуш ромдагӣ тани маделанда ҳама размери хурдаш 42 размери яъне тани маделанги 42 ҳамин намуду сохташ инаш ранги кабуд яъне джинсиви цвет сиёҳ беҳтарин моделак беҳтарин духту намуду сохташ духтаро марҳамат кунед ки ба кадомиш маъқул бошад скриншот кунед партед ҳамаш живой видео ҳамаш аппеш мана намуду сохту духташа нишон додем цветош ҳама намуду духту цветош барои шумо аллакай фаҳмо аз живой видео ҳамин намуду сохти духташ яъне спортивниҳоя инҷо бас бо ҳамин спортивниҳои дароз иҳо ранги курта накис курта не замокдор не курташ наш джинсиви 4 намуд расветкаш аст инам духтаро хати брюкаш 2000 рубли материалаш спортивниҳоя остинакош манжет духту намуду яъне сохташ духтаро
ки ба кадом расветка махқул марҳамат. Номерои мо рӯи экран ба доставка тариқи почта ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Натани модел духтаро чиқадар розак расветкое ки мебинед, яъне ҳамааш ҳаст наличиба. рости ҳама света якдигари хушрӯ, ҳама свето хатавой, ҳамаш зебанда барои духтарои мо. марҳамат кунед ки ба лозим ҳамин намуду сохту дохташ духтаро. пешкош замок, ҳамаш анди замокшай. пойнакош ҳамаш манжет. ҷиба ҳастанд мен спортивниамо ранги сурх ману ранги вешай. нархаш 1500 рубли аз 42 то 48. доставка тариқи почта. ранги сиёшам аст духтаро, се намуд расветкашай. албатта иҳо кам монд, барое ки хай вайса видео монда будам сиёша духтаро гирифтан, ҳамиҳо яъне кам монд на ранги сиёш. исми сураташа мемонам ранги сиёша. марҳамат мана ранги сиёшане. ҷибас куртаҳои панда микро вилвет духтаро. аҷоибот материалаш мулоимаки приятный нағз. инҳо ҳамаш аз ону поя мистад. қадои 160 ба материалаша нигоҳ кунед чиқар мулоимаки приятный. духтаро ки гирифта поштагӣ медона. ин ман аллакай дуюм бор получатка расоям. панда 1500 рубли, яъне двойка. поёнаш яъне манжет. чиқар скромняк. яъне сери инаш яъне розовый, грязный розовый, ранги фиолетовый топ. 4 намуд расветки пандаҳо момонд. иҳо бисёр буд, дига цветои тёмниш тамом шуд. духтаро ин 4 намуд яъне расветкаш аст наличиба. ба ин намуда кошвардӣ. иҳои материалаш микро вилвет. чиқар приятный нағз материалаш. айн бошад ду намуд ами расветкаҳо монд. размеру ҳайнекин, фақат ки расветкаҳош ду намуд монд. бисёр буд иҳои расветкаҳош, рости аллакай яъне фурӯхта тамом кардем. инҷиба аст бо айн моделак ина микровилвет иҳоям. иҳоям бо дарозакаки хушрӯқати яъне брюкаш поинаш манжет, пешакош замок, пуштош хел фасон духтагӣ. 4 намуд расветкаш аст иҳоя. ки ин дарозтар бо худаш 170 буд. нигоҳ кунед чиқар истодааст. 1500 рубли. беҳтарин нарх духтаро. нархҳои дастрас. ҳаракат мекунам ки бо нархҳои дастрас барои шумо яъне пешкаш кунам двойкаҳо, хай сатру шарфу бисёр медонам аллакай, барое ки инҳо беҳтарин материал, беҳтарин мана духту намуду сохт. шумоям метавонед бо нархҳои дастрас хай харидорӣ кунед. хушрӯ новинкаҳои хушрӯ яъне бошед. ҷиба аст двух нитка инаш материалаш спортивный 2000 рубли аз 42 то 50. ваш яъне спортивный бекапушон. даш курта двух нитка. муслим. двух нитка снакош манжет. Мантани модел ба спортивныш. ҷиба аст бо ҳамин намудакаш на муслим яъне каротки.
اینش هم میکرویلوی دخترها 1500 روبلی اینش تا 50 размерشه یا нангиш бошад гарчсвеси то 48 размера ҳай микровилвет набия хушрӯяд дигар расветкашам бо духтаро ҳо тамом шуд ҳозираш баъд ми расветка ки рӯи экран бинед моделҳо ҳамаш ҳаст наличиба ҳамуду сохту духташ тройка 48 50 думанд ки ҳарду цветам 2000 рубли қати майкашиҳо наим дарози хушрӯ тунамуд расветкаш монд сиёҳшам буд тамом шуд ҳозираш ба ду намуд ми расветка ҳай доставка мекунем тариқи почта одамон ки дар шаҳри новосибирскаед метавонед омада пеш дида харидорӣ кунед ватсапи ман ба нависед номеро рӯи экран ба яъне адреса менависам омада марҳамат дида почта баъд яъне харидорӣ кунед ман хонабон фурӯшам магазин ба не бисёриҳо мепурсанд магазини хона мегуфта хонабон фурӯшам духтаро омада мана дида почта баъд яъне харидорӣ кунед من намудакҳоям ҳаст духтаро 1200 рубли беҳтарин нархи дастрас мана ба ин намудо дарозоҳои қати брюкашиҳоям аз 42 то 50 ҳама 42 ҳама майда размер ҳозир намедани манекенанга ҳама размери майдаш намуду сохту духташ 1500 рубли қати брюкашиҳоям замокдорак сиёҳшай тёмни серишай материалаш биёд приятни нағзиҳоям шуто мебаштагӣ материало духтаро ҳамин намуду сохту духташ духтаро ҳамаш живои видео ки ба кадом расветкаш мақул скриншот кунед партоед номерои имо ватсапи манба доставка тариқи почти россия почти россия ҳама шаҳрба ҳаст ҳама улица бар як одаме ки мо улица ба зиндагӣ мекунад ҳамунҷо ба почта мешавад барое ки ин почта давлатӣ 42 44 46 ман розовиш тамом шуд михел коричневый бенорашай духтаро 1500 рубли ҳо двух нитка материалаш михел модаш фасонаки хушрӯ розовиш тамом ми коричневиш аст духтаро ами костюм дорум 42 44 46 мондагӣ сиёҳ бежевый цвет сиёҳи бежевый цвет костюмаш ранги драпоин астардор дигар чизо ки ҳам почта метавонед костюмаша бемалол материалаш лакоста марҳамат тани модел нигоҳ кунед чӣ қадр хушрӯяд ана сиёҳ намуд расветкаш аст духтаро инҷо бас даҳмаи куртаҳомо абайни куртаҳо 2000 рубли фошанда нигинашай жемчуг нихтара жемчуг нигинакҳои жемчугҳои крупне қади кнопка задагиҳои ҳамаша абайни стилоиҳои не ду намуд алми расветкаш аст тани моделба бихай материалҳои барби мукуниҳоя
Açıldı toçulğaş razmer. Zora 50 rubleniki acubot yani фасоны шруа. Стойка чекребона кошмана. Натаралаш бяд приятный на. Хай هم هر یک شب کفک شده ویدیو کرد که باید نوخه اوتیوب کرد باشید به حد زیبانده تنبه أنا مرحمة المديل با من منذ سخت دختش اینجا هست با انمه کرده هایی که به حد زیبانده برای زنهای ما دخترهایی که گرفتن زنهایی که گرفتن انتظارند انشالله با چند کنیم رسای نزدیک فقط حاضرش بدونم بود انمه رسویت ما زیلیانی بنور انمه цветет یعنی انمه цветы و یشماند سیری بنور ممخمانند دونم بود انمه رسویت کش 1800 روبلی دخترها نکی کشاده خوش رو پفتگی خوش رو زنهای حاجی ها گرفتن بیجوش بود گرفتن کریچنیوی بینورش با گرفته پشت رفتن حاضرش به میدون رسویتکش من که انشالله روزای نزدیک با بسیار میبیاد احمد نمود رسویتکه هاش الان بودیم رسه ویدیو ما دختر رو باقی سلامت باشید تا ویدیوهای آینده در پناهی خدا باشید